нонҳои пухтаи холаи ҳалимахон аҳмад ва кайҳоз дар қалби ҳамдиҳагон маво гирифтааст. ӯ дастурхони оиларо бе нони гарм ҳеҷ тасаввур намекунад. ӯро ҳамроҳ бо ҳамсоязанҳо вақти чапотию кулчарозкунӣ вохӯрдем. аз суҳбатҳо онҳо аз нон дида чапотӣ бештар омода мекунанд, зеро ҳам каммасраф ва ҳам зуд тайёр мешавад. ҳаята худат туи маърака мегузаштаст ки ҳама каса ҳамсояҳо файрод мекунем, меоянд мекунанд ва ҳамдигара чиш ба қувватш мекунӣ. ту яъни маърака яъни гирдачабандиям, чапотибандиям ина. ёшӣ монда кардем, дусто таҳаммалиам дустом месӯза. ӯ тандира пеш рафтан осон аст. агар бозор ани нунш ҳасту чени и тандир хушрӯ нест, ба маза нест. И алов гармӣ, намак ав дар ҷош бо камтар бо рӯғанш бизои аҷоибот мешавад. дар хонадони ҳар як зани тоҷик нон зеби дастурхон мебошад. барои ҳамин ба ҳар як зани тоҷик лозим мебошад ки пухтани нонҳои гуногунро аз овони ҷавонӣ ёд бигирад. дар ҳар як маъракаҳое ки дар минтақаи мо гузаронида мешавад, дастурхонро бе ороиш бо чапотиву тунукчаву гирдачаву кулча тасаввур кардан бениҳоят душвор мебошад. барои ҳамин мо занони маҳалла кӯшиш ба харҷ медиҳем ки пеш аз оне ки фарзандони худро оиладор кунем, ба онҳо ҳатман пухтани ин гуна нонҳои зеборо омӯзонем. дар омода кардани чапотию нонбандӣ модарашро ки катбонӯи моҳири маҳал буд устод мешуморад. ба қавлаш ҳар рӯз модарамро дидаву ҳавасам мерафт ки рӯзе ман ҳам нон пазам. вақте ки даст ба ин кор задам, эҳсос кардам ки нонбандӣ ҳам ҳунар асту машаққати зиёдро талаб мекунад. очам нишонам дод. ба очам бечора чишмош намедагишид, ба дег табақа ҳамаша борум кард, ба кадам ай майда кадам, бо ката кадам, ёд гирифтам. маконе ки ҳар як шахс аз он ҷо ҳунар меомӯзад, ман фикр мекунам ки аввал оила мебошад, чунки маҳз дар оила шахс ташаккул меёбад. ҳунарҳое ки аз бобову бибиҳои мо мондаанд, маҳз дар муҳити оила ҳар як шахс метавонад бе мамнуият омӯзад. ба андешаи ин катбонӯи моҳир агар хамирро хуб хелонидем, нон низ бо лаззату зебо мебарояд. аз ҳамин лиҳоз ман чанд маротиба хамирро мехелонам. ӯ на танҳо ҳунари нонпазӣ, балки танӯрсозиро низ дорад. танӯрҳои худ ва ҳамсояҳоро ӯ месӯзад. ана ҳамин гуна танӯрҳои калон доранду нон ва чапотиҳои болаззатро дар фурсати кӯтоҳ омода мекунанд.